Асл. Қалай шумо? Телевизор медидам. Вай, ҳамун ман, ҳам телевизоранги ман. Шинохтид меохе? Гап нест. Номотон зе шумо? Диана. Анин Диана имом. Диана хон, Мунаввар хон. Дадотон гуфтагӣ будан, ман бе? Ҳа, тӯри, дадотон гуфтагӣ будан. Айдам рондагиш не, ман мешиносам шумо. Шумо телевизор мани мебинитон ку? Манам шумо мебинам. Ала чандта бача омдагӣ. Ала чандта омдагӣ. Бовар кунед, ки 400 та омадис ях. Дидагимда телевизоронда соати 8 медод, фақат чору ҳаштоним медод, сани тамошо мекардем. Вай, ман соатош ки азл медонистид, а? Хом нарафта мебинед ме? Фақат ними шаб. Ҳа, сони гӯед, дадотонан телефоншо ҳами? Ютуб ҳайку, Ютуб ба дарои тамҷанда рӯзи дароз хоҳед мебинед, соати 8 пойдан дар кор небошед. Ани ҳамошон ҳай. Ани шумо мепатон воле. Дианахон, шеър мегӯед ман бе? Гуфта наметавонам. Ино чи, ино шеър медонам? Шумо медонистед ку, я бугӯед чи? Русиш ба ҳамаш. Ҳамаш русӣ. Может, на русском? Алфавит биям. Шуд, гап нест, малаш. Русча гӯед чи? А если большой арбуз ал, а на вкус он и сам не разбьет, то и сахар, то и мед. Бил у бабушки баран, бил он бойко барабан. Цветала бабочки под окном у бабушки. В поле около чешуете на своем велосипеде. Обогнал сегодня он воробья и двух ворон. Гусь гуляет по дорожке, гусь играет на гармошке. Гармонист я как голосит. Дядя жил дубля пустом. Дуб долбы, когда потом дядя рыл в. Отдохнуть давно пора, енот едет по шоссе на блестящем колесе. Для чего, зачем, для смеха пожелайте меня. У ежика и елки очень колки, я иголки высыпал на елку. Совершенно не похож, жук жужжит, я сел и желтый каменщик нашел. Это желудь и не прав, говорит жук жав. Адоме? Боҳай. Бо ҳай меоле. Гӯш кунем бо дальше? Лохматый лев увидел. Слон летит скорее на лыжах, он луна и снег быстрее, быстрее. Вот это лев, краса суры. Юг из города идет, игрушку новую везет. Игрушка непростая, чушка расписная. Котик, котик, кот, иди доске, расскажи у колоске колосок моей друзья. Он усатенький, как я. Молодец, гап нест. Ҳамиққа шеъри я бо шумо газ не? Сони фаён мегӯен шеършон, а? Гӯш кун то. Муаллим дадо. Е, муаллим. Да. Гӯш кунед, ҳозир гӯяд якта проблеми глобальный будааст. Ҳама чиз қимат шудагӣ. Бозор панҷшанбе. Рафтон панҷшанбе? Не? Вообще рафтагитон неме? Гӯшту рӯғон ҳамаш қимат шудааст. Ҳам боз шумо раис шавед, шумо вай шавед, ҳамон бозор ба калон шавед, бозорчи, чанд пул мефурӯшед гӯшту аве ё бепул тақсим мекунед ме? Бепулам. Бепулам метидме? Вай, чизе фоида мемонад шумо бе? Дианахон, шумо чи? Шумо намедонед? Ягон чи медонед шумо? Ҳиччи? Ёнашон ба поддержка чиста, дастгирӣ. Калон шуд, маълум мешед шумо? Калон шуд, ким мешед? Доктор мешам. Эне ма оту мешам, доктор. Шумо зе мешед? Ма оту мешам, доктор мешам. Оту? Оту чӣ? Ва ё духтур мешан? Маълум, чӯ духтур мешан? Ҳам буме сулфичкоси духтур шудан. Худтон дуруст мекунед, соне? Ман духтур не, ин духтур, ин духтур маса ман нафам. Шумо чӣ мешид? А? Ҳеҷ намешид. Қати ҳамино мегардид, а, сиёх? Ақла медсестрашон шавед? Неме? Диана қати ҳеҷ намедонам. Мультикҳо чӣ хел мебинедтон шумо? Маша, волшебная сказка, Бибо. Дракон. Леди Баг. Леди Баг, дракон. Дракон. Анча будасте, а? Я была. Вақти холигитон вообще набудагист хонада? Анча корутон буд? Игрушки вай, игрушки, игрушки вай, ҳама одамчо вай мекунад ку. Се игрушка шах шуда мемонад. Сани вай бо мехеси, мехеса вай игрушкачо ҳама ра рафтан мекунад. Вообще вақти холигитон набудасте, а? А мультик бени монда мешитон? Ҳа, расо монда мешитон, а? Шаби сразу хобтон мебудагист. Ман пеш хобам мебарад. Да, монда мешид, дехи набен, чанд та мультик мебинед? Ва ҳами вай монда мекард дума. Анча кори вай вазби. Киноям мебинам. Киноям мебинам. Киноитон мебинам қитётон. Киноям. Ё кино ми? Кино. Кино, а? Ама киноитон. Ман ателевизор медидагӣ. Ателевизор медидагӣ ми? Ман ки? Вай. Таҷикшоҳ Кидс, ана шинохтитон ку. Ман ҳамро номи худам чи? Таҷикшоҳ Кидс ми номи худама? Намедонам. Ана номама намедонтон ку. Номам зеоитон бе? Таҷикшоҳ Кидс. Ин номи передача. Номи худам чи? Маълум не, а? Ҳоли Ҳоли або аҳамиятиам а хона рафта ателевизор дида гӯед, а? Номам Баҳоваддин. Баҳоваддин? Баҳоваддин. Баҳоваддин? Баҳоваддин. Ана бо як бор гуфтам, а? Уже айзод шуд не? Ана. Ҳами гӯятон йогурту хушитон ҳами шумо, э? Йогурт? Ҳа. Ма, мана, мана хушам, мана хушаш. Хушатон ҳайку, а? Ана, ана йогурти том як шумо бе. Ана. Ана китон, ана шумо бе. Мана. Раҳмат. Молодец. Йогуртта чизе фоидаш ай оятон бе? Намедонам. Йогуртта фоидаш зеб даст медонтон? Қада дароз мекардааст. Боса иммунитеттон бақувват мекунад. Йогурти донояк де? Ин донояк витамин, витамин. Витамин, ана витамин, ана но медонистам бучтам. Магазинанги, магазинанги йогуртто вообще одама касал мекунад. Ана магазинанги не, ана ҳаминиша гиртон шумо. А сехаш гиртон рафта, а магазинаш не, а? А? Витамин. Зе будааст? Витамин, а? Витамин зеш будааст? Витамин. А? Витамин. Витамин. Витаминчики, а? Калсий, витамин D3 шай, ана. Анча бақувват шуда, сони мактаб медидан. Ҳозир ҳеҷ чи намедонам ку. Сони анча чиз медонид. Семечка ку. Семечка ким бӯл мехӯрад? Бувам. Буватон. Ман мехӯрам. Чизева мехӯранд? Чӯ? Ман месӯзам. Кадом вақт? Семечка мехӯрам. Ана мумкин не семечка вақт? Не, бачаҳо, бачаҳои мардум мумкин не. Ким мехӯрд ямбӯр семечка? Бувам. Бувам. Кадом вақт мехӯранд? Не, дадам кадом вақт мехӯрам. Ҳа, телевизор диде, а? Индиски. Зид ТВ мебинтон шумо? Ман телевизор дидагӣ будам. Вай. Ҳоли бо мебинед. Шумо бо чо ки метонед? Диана хо? Чо ки? Растяжка. Вай, куҷо мерид ки шумо? Ким ёд дод шумо? Шишта метонед боз шумо? А? Аку инҷо нишон дода мешавад бошад? Ман дидагӣ. Куҷо дидагӣ? Телевизор. Телевизор. Молодец. Або нишон медид ма бе? Унчбе, унчбе, унчбе. Унчбе. Секин. Ҳо камера нигоҳ кунед. Камера. Молодец. Ия секин. Бит молодец. Кай ёд гирифтан ино? Бувам ҳар рӯз ёд мегирам. Да? Растяжка. Молодец. Телевизор? Авқотта. Авқотка метавонед мехӯрдам? Шумо чӣ? Ман метавонам. Ҳар шаб нахӯбаш бурад. Авқот пухта хӯрда мешунидме? Худто. Не, ман набудам. Рустаки ҳам хӯрад мешаванд тақ тақ тақ. Дана. Секин картошка зирдон. Картошка. Ин Диана хон сё хим хим мекунанд хан мекосе. Якта салата медам. Чӣ салата? Бодали, пиёз, помидор, мекоби, майонез. Салати домашний с майонезом. Диана хон чӣ? Ино тайёр мекунам, ман мехӯрам. Якта шумо сумка тият, сумка. Дутта сумка истодааст. Якташанда пул ганда мӯл. Дидан? Якташанда ақлу тамиз. Ақлу тамиза медонед, а? Ҳама ҳушёр, доно мешид. И ман ҳайрон гӯед, куҷо? Кадомашо выбор мекунтон? Як сумка пулами ё як сумка ақлу тамиз? Ҳардуш якташаде? Кадомаш? Як сумка зея? Не, як сумка Як сумка зея? Доллар. Доллара? Пулами? Эси ақлу тамизи чи? Ва ё ким бе? Ё шумо мебо? Доллар. Садта доллар. Садта доллар. Хиёлтон садта доллара гиридме? Садта доллар. Садта доллара чо мекунед? Бозӣ? Бозӣ мехарем. Бозитон а? Пеш ман дидагӣ манда. Ҳа, ашёле хондагӣ буда, бачча. Калон вай қадара сакып сафед пуштагӣ. Қарку. Боён чаки чаки боён. Е гап нест. Ҳамуна дидидме? Шумо агота ашёле тарка наондид мисоне? Вай ман якта менданда сафед кута пуштагӣ ку, ҳамун духтарча қадара сайку. Шумо пурсидаги будид, савол пурсидаги будид. Дададан гидонда карнугунангдига тарфи кунда эснашанда тарфи бозор сайку нумҷанда куфтаги буд. Маъқул шудиги будме? Е гап нест. Дадош мо куҷо кор мекунад? Тарфи очқалча. Тарфи очқалчанда. Чӣ кор мекунад? Кор ман дарс медиҳам фақат. Дарс. Ман биям дарс медиҳам. Ҳам ба шумо муаллима бой будид де? Муаллима. Муаллима. Дадотом рафтик будид де? Якта гӯеда ку? Не. Якта. Не ме? Майлаш. Хайр.